салом дӯстон, ин барномаи хонаҳои фурӯшӣ мебошад ва дар имрӯза навормон пешкаши шумо 5 хонаи фурӯшӣ мегардад, ки 4 аз шаҳри Душанбе мебошанд. Дӯстони азиз, бениҳоят вариантҳои хуб ҳастанд. Чӣ гуна вариантҳо ҳозир ба шумо мегӯем. 2 ҳавлии фурӯшӣ дар Гепразем, якташ дар маҳаллаи Обчакорон бо нархи ҳамагӣ 350 000 сомонӣ, дигаряш дар маҳаллаи Пахтакор бо таъмири беҳтарин бо нархи ҳамагӣ 570 000 сомонӣ. Инчунин духонагаи фурӯшӣ бо таъмир дар шаҳри Душанбе бо нархи 360 000 сомонӣ ва духонагаи фурӯшӣ бо таъмир бо чизучораш дар Хитои бозор ва инчунин квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода дар имрӯза навормон ҳаст. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап мезанем, рафтем. якум сар мекунем аз ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ дар ҷойгир аз дӯстони азиз дар маҳаллаи Обчакорон. аз раҳи калон то хонаи ҳамагӣ 300 метр мебошад. дарунай мактаб, масҷид, беморхона ҳаст. маршрути 56 ва 45 меояд, менависад соҳиби хона. ҳавлӣ иборат аз 4 сотиқ замин ва 2 дар хона бе таъмир мебошад. ҳаммом ва ҳоҷатхона низ ҳаст. нархи хона 350 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дохил аст, чихеле ки дар аввали навор гуфтем. ва боз қайд мекунем ки аз Гепразем 3 ё ин ки 4 километр дуртар аст. дӯстони азиз, марҳамат. ва боз як чизи дигарро хотиррасон мекунем. рақамҳои соҳиби хона ки дар рӯи экран мебинед рақамҳои Россия мебошаду ин рақамҳо танҳо WhatsApp-ашон кор мекунад. барои ҳамин барои тамос шудан бо соҳиби хона дар WhatsApp-шон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни корвон ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, дар Графзавод ҷойгир аст. 2 хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 3 ошёна иборат аст. соҳиби хона менависад: ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад, барқ, об ҳама вақта. документаш 100% аст, менависад соҳиби хона. нархи хона бошад 360 000 сомонӣ, боз муомила дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. чизу чораш бо маслиҳат аст. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. соҳиби хона боз менависад ки таъмири хона нав мебошад. рақамҳошон WhatsApp дорад. марҳамат дӯстони гиромӣ, аз номи каналмон муроҷиат кунед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар маҳаллаи Пахтакор ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, наздик ба мактаби 128. 1.5 сотиқ замин аст. 3 дар хона, кухни, баня, ҳоҷатхона алоҳида, обкачалка, барқ доимӣ. маршрути доимии 56 ва 45 ҳаст. дӯстони азиз, масоҳати хона 100 метри квадратӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0070 мебошад. WhatsApp доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, условияҳои хона мисли условияҳои хонаҳое мебошад ки дар биноҳои баландошона ҷойгир аст. дӯстони азиз, ҳамин гуна условияҳош хуб аст, менависад соҳиби хона. рақамҳошон дар рӯи экран чихеле ки қайд кардем. аз номи канали Дом TJ занг зада пурсон шавед. аз роҳи калон то хонаи тақрибан 600 метр аст. нархаш дӯстони азиз 570 000 сомонӣ, ки ин нарх боз муомила дорад. барои харидорҳои аниқ таъмири олиҷаноб дорад, менависад соҳиби хона. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз, кухни, баня дар онда мебошад. хонаи фурӯшӣ дар Хитои бозор, 2 хонага мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар 9 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошёна иборат аст. дӯстони азиз, хона бо таъмири нав, замонавӣ ва бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. хонаам мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. дӯстони азиз,
нархаш 675 000 сомонӣ ки ин нарх боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, хотир расон мекунем ки дар назди бино мактаби нав аст. баъд аз он боз сохмони як маркази савдои нав рафта изодааст. мактабҳо, бохшои кӯдакона, масҷид, бозорча ҳамаш дар наздикии хона қарор дорад. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, якум микрорайони шаҳри Турсунзода ҷойгир аст. дӯстони гиромӣ, як хонага мебошад бо масоҳати 53 метри квадратӣ дар чорум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат аст. дӯстони азиз, дуюм подъезд, 55 квартира мебошад. хона бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. документ дорад. нархи хона бошад 320 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp дорад. дӯстони азиз, барои ҳамин марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. боз як чизи дигарро хотир расон мекунем. дӯстони азиз, ҳамаи маълумотҳое ки мо ба шумо метиҳем ҳамашон аз тарафи соҳиби хонаҳо дода мешаванд. нархе ки мо мегӯем ба шумо, нархи хонаҳоро, нарх ҳам аз тарафи соҳиби хона дода мешавад. дӯстони азиз, мо умуман на дар нархи хона хуш ҳастем, на дар ягон чизи дигар. вазифаи мо танҳо реклама аст. дӯстони азиз, ҳар як хонаи мо номерои соҳибша мондагием. бемиёнарав прямой ба соҳиби хона занг мезанед. чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона метиҳед.